ба барномаи хабари радио Озодӣ хуш омадед. имрӯз 18 июли аст ва ман Шалогул Хоҷат то 15 дақиқаи дигар бо шумо хоҳам буд. нахуст ба сархати мавзӯъҳои рӯз таваҷҷӯҳ кунед. истифодаи ғайри ҳадафмандонаи миллионҳо сомонӣ. Палатаи ҳисоб дар фаъолияти Бонки Миллӣ тақаллуби молиро ошкор кард ва мунтазири ҷуброни зарар аст. توان ضرر مبلغی 6 میلیون و 742 هزار سومانی برقرار گشته. اویدی برقرار نمودن ضرر باقی مانده چراغ اندیشیده شده است. خرج از کیسه مشتریان، خدمات ضد نثاری سبب افزایش نرخ برق را به خاطر نجاتی برق توجیه نامید. ساکنان راضی نیستند. Даже кондиционер мода наметоним ки қимата чӣ қимат кондиционер монам гуфта фикр карда шуд як фикр кунед он хеле қимат кана дар куниса ва ҳамсари Маҳмадалӣ Ҳаит ба омбудсмен аз шиканҷаи шавҳараш дар зиндон шикоят бурдааст. мақомот ҳамеша шиканҷа шудани Ҳаитро рад карданд. аммо оғоз мекунам аз як хабари дигар. наҷотбахшон дар вилояти Суғд 4 ангиштканро аз умқи 270 метр берун бароварданд. кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд рӯзи гузашта дар кони корхонаи ангишти Исфара садама ба амал омад. дар майдони амудии кон қубури об канда шуда ба чов сарозер мешавад ва роҳи берун баромадани ин ангиштканонро мебандад. дар пайи як амалиёти кормандони ҳолатҳои фавқулода ҳамаи 4 нафар наҷот дода шуданд. тафтиши палатаи ҳисоби Тоҷикистон дар Бонки Миллӣ миллионҳо сомонӣ камомадро ошкор кардааст. санҷиш дар ин бонк ва сохторҳои он аз нимаи дуввуми соли 2018 шурӯъ ва моҳи марти имсол анҷом дода шуд. натиҷаи санҷиши вазъи молии Бонки Миллӣ дар нишасти хабарии палатаи ҳисоб ки имрӯз дар душанбе баргузор гардид яке аз мавзӯъҳои меҳварӣ буд, аммо таври Сарвинози Рӯҳулло мегӯяд нишаст бо ин масъала маҳдуд нашуд. палатаи ҳисоб дар фаъолияти Бонки Миллӣ тахаллуби молиро ошкор кардааст. зарари молиявӣ ба маблағи 8.3 миллион ошкор карда шуд ки аз он хароҷотҳои ғайриқонунии пулии молӣ 6.3 ҳазор сомонӣ, изофанависӣ дар корҳои таъмиру сохтмонӣ 614 ҳазор сомонӣ, зарар аз фурӯш ва иҷораи амволи давлатӣ 10 ҳазор сомонӣ ва маблағҳои кам ҳисоб гардида барои пӯшидани андозҳо 7 миллион 602 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. раҳбари гурӯҳи санҷиши палатаи ҳисоб гуфт ин омор пайи санҷиши беш аз нимсола дар Бонки Миллӣ ошкор шуд. дар натиҷаи чораҳои андешида шуда товони зарар ба маблағи 6 миллион 742 ҳазор сомонӣ барқарор гашта, оиди барқарор намудани зарари боқимонда чораҳо андешида шудааст. ин ниҳод мегӯяд ҳоло санҷиши фаъолияти Бонки давлатии Амонатбонкро шурӯъ кардааст. аудити ин бонки давлатӣ дар ҳолест ки Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳур зимни мулоқот бо намояндагони бахши молияву бонкдорӣ аз қонуншиканӣ дар сохторҳои бонкӣ махсусан ёдовар шуд. палатаи ҳисоби Тоҷикистон ҳамчунин аз оғози санҷиши аудиторӣ дар ширкати барқи тоҷик хабар дод. аз соли 2013 инҷониб аз тарафи палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон дар барқи тоҷик санҷиш гузаронида нашудааст ва дар семоҳаи сеюм дар семоҳаи сеюм дар нақшаи палатаи ҳисоб тасдиқ шудагӣ аст. аз моҳи август санҷиши фаъолияти худи барқи тоҷик барои солҳои 2017, 18 ва 6 моҳи 2019 санҷиш гузаронида мешавад. то ҳозир ягон мо санҷиш гузаронида нестем. тибқи иттилои палатаи ҳисоб маблағи қарзи истифодаи нерӯи барқ 2 миллиарду 301 миллион сомониро ташкил медиҳад. аз корхонаи боди давлати ширкати алюминии тоҷик 390 миллион сомонӣ, агентии петруши замин ба бӯри 139 миллион сомонӣ, хоҷагоҳи кишоварзӣ 160 миллион сомонӣ, обу корезии ҷумҳурӣ 41 миллион сомонӣ, ташкилоти муассисаҳои бюҷетӣ бошад 52 миллион сомонӣ, корхонаи муштараки тоҷик кимиосонаат 23 миллион сомонӣ, аҳолии ҷумҳурӣ бошад 956 миллион сомониро ташкил медиҳад. қарзи аҳолӣ 956 миллион сомониро ташкил медиҳад. ширкати барқи тоҷик аз ҷумлаи қарздорони бузург дар назди кумитаи андоз аст ва қарзи он ба беш аз 22 миллиард сомонӣ мерасад. палатаи ҳисоб як ниҳоди мустақилест ки харҷи буҷаи давлати Тоҷикистонро баррасӣ мекунад ва солона ба президент ва ҳам парлумон дар ин бора гузориш медиҳад. ин ниҳод дар 6 моҳи соли ҷорӣ беш аз 150 санҷишро дар идораҳои давлатӣ анҷом дода ҳудуди 90 миллион сомонӣ зарари молӣ ошкор кардааст.
ҳамон гуна ки сарвинӯзи рӯҳулло аз қавли масъулони палатаи ҳисоб гуфт, ин ниҳод ба зудӣ тафтиши ширкати барқи тоҷикро ки коршиносон онро борҳо ба мудирияти нодуруст ва фасодзадагӣ муттаҳам кардан мепардозад. ҳанӯз маълум нест ки ин санҷиш чӣ натиҷа медиҳад, вале ҳукумат аллакай иқдоми фаврии берунрафти ин ширкатро аз буҳрон рӯи даст гирифт. 17% боло бурдани нархи нерӯи барқ аз моҳи сентябр. масъулони хадамоти зидди нисорӣ дирӯз дар ҷамъи хабарнигорон гуфтанд, нархи феълии барқ ки 19 дирам аст, хароҷоти онро намепӯшонад. ширкати барқи тоҷик ва вазорати энергетикаи тоҷикистон то ҳол сабаби боло бурдани нархи нерӯи барқро шарҳ надоданд. вале дар хадамоти зидди инҳисорӣ дирӯз дар тавзеъ ин қарор гуфтанд ки чаро нарх боло рафт ва ба кӣ он дар кор аст. қарзи умумии ширкати барқи тоҷик ба 2 миллиарду 200 миллион доллар наздик мешавад. ин буҷаи солонаи кишвар аст. роҳи аз ҳама осони бозгардонии қарзҳо гирифтани ин маблағ аз аҳолист. мақомдорон мегӯянд 17% зиёд кардани қимати истифодаи нерӯи барқ комилан аз боталоқи қарздорӣ берун намекашад, аммо вазъи ширкатро беҳбуд мебахшад. нерӯи барқе ки ҳозир амал мекунанд барои асосан гирем аҳолӣ ва дигар гурӯҳи истеъмолкунандагоне ки нерӯи барқро истифода мебаранд, арзиши асли онро пӯшонда наметавонад. барои ҳамин бо сабаби рӯйпӯш кардани хароҷотҳои ҳақвоқии барқи тоҷик тарифҳо мунтазам зина ба зина аз соли 2015 шумо огоҳ ҳастед ки 15 ё 16% баланд бурда шуд. яъне ки ҳар як чиз бояд хароҷоти худашро рӯйпӯш кунад. сокинони тоҷикистон мегӯянд мушкилоте ки дар пайи коргузории нодурусти барқи тоҷик ба вуҷуд омадааст набояд аз ҳисоби онҳо ҳал шавад. дар тоҷикистоне ки бигӯем истеҳсолкунандаи барқ аст, ин қадар оби тоза дорем, ин чизҳо нархаш нисбатан фикри ақидаи ман ба гаронтар аст. Кам этим хасирано мебиан ки наспоре мебурем. бахтиёй собирова мегӯяд ӯ дар манзилаш то ҳадди аксар истифодаи нерӯи барқро сарфа мекунад. به این هم 25% معاش شوهرش برای پرداخت پول برق خرج می‌گردد. Даже кондиционер мода наметоним ки қиммата чиқима кондиционера монам гуфта фикр када шуд. Так фикр кунед он хели қиммат кана дар кониса халқ бечора азоб ба ина ин бечора ҳамсам бечора иноба бо дирам месол ин бечора ба ина бечора шуш касали буд Россия ба коркунера ба кораш бо барор намигира бо гашта мебия. اقتصادشناسان بر اینند که بالا بردن نرخ نیروی برق هم به کیسه مردم عادی ضربه میزند و هم وضع شرکت برق تاجیک را تغییر نمیدهد. الان حتی با طرفهای گویا پست کارمندان شرکت و خود اهالی توانی جمع‌آوری پول را ندارند، چون که سطح زندگی مردم پست است. بدون این نظارت نباید نرخ گران کرده شود. حدود باید باشد. قرار حکومت برای گران کردن نرخ استفاده نیروی برق از 1 سپتامبر امسال به حکم اجرا می درآید. اما ساکنان تاجیکستان و اقتصادشناسان امیدوارند که مقامات این اقدام بحث برانگیز را لغو میکند. بینندگان عزیز، ما از هر یکی شما انتظاری همکاری هستیم. اگر می‌خواهید در تهیه برنامه خبری سهم بگیرید، چنین امکانیت فراهم است. خبر عکس و یا نواری ثبت کرده تون را میتوانید طریق وایبر و واتساپ با رقم 420 724 056 681 در اختیار رادیوی آزادی بگذارید. این رقم تنها برای قبول مواد است. یک اعلان دیگر هم داریم با آنهایی که دههای خود را دوست می‌دارند و می‌خواهند آن را به جهانیان نمایش بدهند. رادیوی آزادی آزمون راه‌اندازی و برای نوارهای بهترین 3 جایزه نیز مقرر کرده است. طلبات اساسی این است که نوار باید 1 دقیقه باشد و شما در آن نوار درباره دههای خود معلومات بدهید. بینندگان عزیز، در برابر فرستادن نوار نوشتن نامناسب و رقم تلفنتان را نیز فراموش نکنید. آزمون تا 1 سپتامبر امسال ادامه می‌کند. رو می‌ریم با موضوعهای دیگر. ҳамсари маҳмадалӣ ҳаит муовини собиқи ҳизби дар тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ ба ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсони тоҷикистон шикоят бурдааст.
омбудсмен Умед Бубузода имрӯз дар нишасти хабарӣ гуфт Савринису Ҷураева аз он шикоят кард ки шавҳараш дар зиндон мавриди шиканҷа қарор гирифтааст. Омбудсмен мегӯяд ин шикоятро ба Доистони кӯли Тоҷикистон ирсол карданд ва мунтазири посух ҳастанд. Маҳмадалӣ Ҳаит ба ҳабси абад маҳкум шудааст ва мақомот ҳамеша шиканҷа шудани ӯро рад карданд. Қазияи Ҳаит аз ҷумлаи парвандаҳоест ки Кумитаи ҳуқуқи башари Созмони Милали Муттаҳид аз мақомоти тоҷик хостанд ӯро озод кунанд, аммо Тоҷикистон ин дархостро напазируфт. мақомоти интизомӣ дар вилояти Хатлон мардеро бо иттиҳоми ба худкушӣ расонидани арӯси 18-солаи хонавода боздошт карданд. Эмом Забиров, сокини 64-солаи деҳаи Зарнисори ноҳияи Ҷайҳунро ба он муттаҳам мекунанд, ки бо таҳқиру дашноми зиёд сабаби аз ҷонаш безор шудани Гулбаҳор Фаромарзова шудааст. Ин қазияро ҳамкорам Тоҳири Сафар хуб медонад. қабл аз барнома ман бо ӯ суҳбат доштам ва нахуст аз ӯ тафсилоти фоҷиаро пурсидам. бале шаҳло Гулбаҳор Фаромарзоваро рӯзи 15 апрел дар амбори хонаи шавҳараш овехта пайдо карданд ва дар маҳаллаҳои атроф шакку шубҳа бархост, ки чаро як арӯси 18-сола бо гузашти муддати кӯтоҳе аз арӯси худро куштааст. хонаводаи шавҳари Гулбаҳор мегӯяд вазъи равонии келин хуб набуд ва эҳтимолан бемории равонӣ сабаби қасди ҷони худ кардани ӯ шудааст. аммо волидони духтар ва дигар хешовандонаш мегуфтанд ки ӯ бемории равонӣ надошт. дар суҳбат бо Радиои Озодӣ додистони ноҳияи Ҷайҳун тасдиқ кард, ки Фаромарзова бемории равонӣ надошт ва дар ягон шифохона ҳам сабт нашудааст. ба гуфтаи додситон озори зиёд, таҳқири мунтазам ва паст додани шаъну шараф сабаб шудааст, ки ин хонум худкушӣ кунад. Насрулло Маҳмудзода, додистони вилояти Хатлон, ба Радиои Озодӣ гуфт, ки ба зидди хусури Фаромарзова Эмом Забиров бо иттиҳоми ба худкушӣ расонидан парвандаи ҷиноӣ боз шудааст ва феълан ӯ дар боздоштгоҳ аст. طبق مشاهده‌ها پیدا کردن جسد کلین در خانه شوهر مثال نو نیست. در گذشته هم عین حادثه ها دیده شدند. آیا درباره سرچشمه این پدیده ناگوار اطلاعی هست؟ حامیان حقوق و مقامات تاجیکستان چی میگویند؟ حامیان حقوق میگویند زوراوری به زن و عموما خشونت خانوادگی نقض جدی حقوق انسان است که زندگی میلیون ها زن و دختر در جهان را زیر و زبر میکند و مانع پیشرفت جامعه ها میشود. با وجود آنکه تاجیکستان چندین سند را برای حفظ عائله از خشونت و حمایت از زوراوری قبول کرده است، جبر و ظلم به ویژه به زنان همچنان زیاد است. سبب ریشه‌کن نشدن این ظهورات به گفته حامیان حقوق زنان این عقیده است که خشونت خانوادگی در مقایسه با مسائل دیگر اجتماعی در تاجیکستان اهمیت کمتر دارد و مسئله خصوصی است که باید در داخل خانه حل شود. همین عقیده به گفته حامیان حقوق سبب می شود آنهایی که به زنان جبر و ظلم می کنند به جزا می مانند و همین گونه رفتارشان را ادامه می دهند که آن هم به مرگ دختران جوان به مثل گلبهار فرامرزова می انجامد. طبق آمار رسمی تنها در 6 ماه اول سال 2019 در ختلان 81 زن خودکشی و تلاش خودکشی کردند. همکارم تویری سفر بود که با ما صحبت میکرد. روز چهارشنبه президенти Русия Владимир Путин روی تغییر илова ба қарори имзо гузошт, ки тақдими шаҳрвандии Русия ба сокинони тамоми гӯшаҳои манотиқи Донецк ва Лугански Украинаро сода мекунад. баъди пирӯзии Владимир Зеленский дар интихоботи президенти Украина дар таърихи 21 апрел, Путин қарореро имзо карда буд, ки бар пояи он тақдими шаҳрвандии Русия барои сокинони баъзе минтақаҳои Донецк ва Луганскро, ки зери назорати ҷудоихоҳони рӯ ба Москав қарор доранд, сода намуд. мамолики ғарбӣ ва Украина این اقدام را کوششی زیر سوال گذاشتن صاحب استقلالی اوکراین عنوان دادند. مقامات اوکراین اصرار می‌ورزند که شناسنامه در چنین حالت تقدیم شده قانونی نیست. طبق علاوه‌ای که روز 17 ایول وارد شد، قرار президенти روسیه ولادیمیر پوتین با تمام قلمروی ولایت‌های دونецк و لوهانسک اوکراین داخل دارد و بر اساس آن هر کسی که در ماه اپریل سال 2014 در این منطقه اقامت داشت میتواند به طور امتیازناک صاحب شهروندی روسیه شود. با این مطلب برنامه امروز را به پایان میبریم. تا نشر برنامه نوبتی میتوانید گزارش‌ها را در کانال ما در یوتیوب با نام آزادی ویدیو تماشا کنید. اخبار روز در وبسایت رادیو آزادی زیر نشانی www.azodi.org دسترس است. فردا شما را در همین جا منتظر میشویم. روز خوب داشته باشید.